Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Марҳамат. Бародар, намехостам вақти шуморо, вақти пурқимати шуморо гирам дар ин барнома, барои он ки саволи ман дар дигар мавзӯъ буд. Мо ҳозир дар Россия кор мекунем. 1000 рубли русӣ мо 114 ё 15 сомон. Ҳамун пуло Тоҷикистон роӣ мекунем. Як шахс коргари бонк аст, пулро гирифта, як коргари оддӣ мисол, пулро гирифта ба савдогарҳо, ба соҳибкорон, вобшим ҳамон одамое ки дар Тоҷикистон ҳаракату корҳои худро доранд, ба онҳо тақсим мекунад. Шояд чӣ хеле медиҳад, онҳо бурда пулро истифода бурда давоми ҳафта, моҳ, 10 рӯз, 15 рӯз пул як бор бозор ба чарх зада мебиёяд, ба ҳамун коргари бонк фоидаашро медиҳанд. Лекин онҷо маълум нест чанд фоиз ё чӣ. Вай бародарон мегӯянд ки мисол аз ҳамун фоида ман ба ту як чӣ медиҳам, як чиз медиҳанд, хулоси калон. Вай бародар пули моро 115 қабул карда бошад, баъди 3 моҳ 4 моҳ пули моро 115 гирифта бошад, 125 шояд 27, ҳамин хел болош анда 10 сум, 12 сум ё 15 сум монда медиҳад. фаҳмидам. ин айни рибо ҳаст. ин рибо ҳаст. ин хел кор ҳаром аст, бародари азиз. бинобар ин касоне ки маблағро риоя мекунед, он агар бошад бонкҳое ки масалан аз Русия рубли русӣ мефиристонед, оно дар Тоҷикистон барои шумо рубли русӣ метиҳанд. 10,000 мефиристонед, 10,000 метиҳанду ҳаққи фиристонидана мегиранд. он комиссия, яъне ки вай ҳаққи фиристонидан. дар замонаҳои қадим ҳамин агар системаи банк намешуд, чӣ хел мардум пул мефиристониданд? масалан бо корвонҳо ё бо тоҷирҳо пула мефиристонед, бо ҳаққи фиристонидан. ҳозир ҳамин чиз дар байни Тоҷикистон аз ин шаҳр ба ин шаҳр аст. масалан мардуми Конибодон ба Хуҷанд бо такси пул мефиристонанд, 5 сум ё 10 сум ба таксист медиҳанд. ин ҳалол аст, ҳамун 5 сум 10 суми додагишон. гап давори он нест. лекин аз инҷо 1000 фиристонидед, онҷо 1000 гирифт. агар тонед ки 1000 рубл, 10,000 рубл аз Москва додед, аз Россия додед, аз Тоҷикистон ҳам ҳамин миқдора гирифтед русиро. баъд кай хоҳед шумо рафта аз саррофҳо пула ба тоҷикӣ гардондед, ин беҳтарин роҳаш аст. ин беҳтарин роҳаш аст. бале ба воситаи карта вақте ки роҳӣ мекунед ба тариқи автоматикӣ аллакай ба онҷо сомон мерад. ин дигар яъне чизе ки дар имконияти мо нест дигар. лекин агар тавонед роҳи авваларо риоя кунед. албатта дар охири замон пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам деги ба ҳар як хона ғубори рибо медарояд гуфтанд. аллакай субҳаналлоҳ аз замона шудааст ки аз рибо эҳтиёт кардан бисёр мушкил шудааст. бинобар ин бародар, як эҳтиёт кунед, ин корро накунед бародар.